агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон рӯзи 26 апрели соли 2024 аз боздошти корманди кумитаи идораи замини шаҳри Ҳисор хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, бо гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян гардид, ки Қосимов дар вазифаи мутахассиси пешбари кумитаи идораи замин дар шаҳри Ҳисор кору фаъолият карда, дар давраи фаъолияти корияш охирҳои моҳи январи соли 2024 бо истифода аз мақоми хизматӣ ба боварии шаҳрванд СМ даромада, аз номбурда бо роҳи фиреб барои омода намудани шаҳодатнома дар бораи бақайдгирии давлатӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои манзили истиқоматиаш маблағи 30,000 сомонӣ талаб карда, аз ин 20,000 сомониро худи ҳамон вақт гирифта, оварда додани боқимонда 10,000 сомониро талаб намуд. дар асоси муроҷиати шаҳрванд СМ саҳнаи 22 апрели соли 2024 аз ҳисоби кормандони мақомот гурӯҳи фаврию тафтишотӣ таъсис дода шуда, дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои дахлдор гумонбар шуда, Қосимов баъди аз шаҳрванд СМ гирифтани маблағи 10,000 сомонӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт гардида, маблағи зикри шуда аз ӯ ёфта гирифта шуд. дар робита ба ин ҳолат нисбат ба Қосимов бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба миқдори калон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ идома дорад. ба Қосимов бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол, бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муддати то 5 сол ё бидуни он таҳдид мекунад. ёдовар мешавем, як нишондиҳанда барои ҳисобҳои имсол 72 сомонӣ ё тақрибан $65 ташкил медиҳад. худи Қосимов ва ё адвокату наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд.